Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса созен хубен. Духтарако навор имрӯза аст куртапочаҳои тайёри аҷоибот хишрувак нигоҳ кунед. Аи ҳафта расветкай нархаш 170 сомонӣ нархи донашай. Касе обтоби мегира бояд чи арзон мекунем. Духтарако барашкай, духтарако материалаш королевский барашка, качествоаш аҷоибот хушру. Духтарако ирам куртапочаи лавош нехели парпарак дорад. Ишам фасонакай бори 90 духтарако нархаш 170 сомонӣ. Вариантҳои боло ам духтарако хамилёни барашка 170 сомон варианташ. Ини вариантя неёш куртапоча 170 сомонӣ духтарако. Расветкои ва не расветкои якум нишон додаги мо расветкои анаин духтарако неяй. Не расветкай и расветкай. И расветкай бардови сабзи талха хулоса чанд та расветка 170. Ини вариантиом 170 сомон, и вариантиом 170 сомон. Нархи донаша касе обтоби мегире бояд чи арзон мекунем. Доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон дорем. Касе доставка дар кораи марҳамат метонен нависен дар WhatsApp.